хабарҳои қалбакӣ оташи нобовариро дар саросари ҷаҳон афрӯхтааст ва технологияҳои навин ба монанди зеҳни сунъӣ метавонад вазъро боз ҳам бадтар кунад. оё медонед ки зеҳни сунъӣ ва ботҳо чӣ гуна хабарҳои қалбакӣ месозанд? Агар не, пас дар ин бора хоҳем гуфт. агарчи зеҳни сунъӣ ҳамчун воситаи қавӣ барои ошкор ва пешгирӣ кардани паҳншавии хабарҳои фейкӣ кӯмак мекунад, ҳамзамон он барои сохтан ва паҳн кардани хабарҳои фейкӣ истифода бурда мешавад. моҳи апрели соли 2023 NewsGuard 49 сомонаи хабариро муайян кард, ки тавассути зеҳни сунъӣ сохта шуданд ва ба 7 забон мавод паҳн мекунанд. ин пойгоҳҳо дар мавзӯъҳои сиёсӣ, тандурустӣ, молиявӣ ва технологияи иттилоотӣ маълумотро мубодила мекунанд. шабакаҳои иҷтимоӣ низ бо спамботҳо пур гардидааст, ки матни бештари онҳо аз ҷониби зеҳни сунъӣ тавлид мегардад. ин раванд метавонад сифати иттилоотро дар шабакаҳои интернетӣ боз ҳам бадтар намояд. дар чанд соли охир ботҳо барои васеъ кардани маълумоти бардурӯғ дар бораи рӯйдодҳо аз интихобот то буҳрони тандурустӣ ба монанди ковид ва вазъи муҳити зист истифода мешаванд. ботҳо хабарҳои қалбакиро тавассути ҷустуҷӯ ва дарёфти маълумоти ғайримуқаррарӣ дар интернет паҳн мекунанд. ботҳо бо истифода аз хэштегҳо ҳамчун стратегияи асосии дастрасӣ ба аудиторияи васеъ, ки дар бисёр мавридҳо таблиғи хабарҳои қалбакӣ мусоидат мекунад, мундариҷаи ғайримуқаррариро паҳн мекунанд. ҳамин тавр ботҳо бо ду роҳ хабарҳои қалбакиро паҳн месозанд. онҳо пайваста хабарҳои қалбакиро нашр мекунанд ва барои посух додан ё шарҳи интишори корбарони воқеии шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҳамон пораҳои маълумоти бардурӯғ истифода мебаранд. ҳоло платформаҳо ба лонаи миллионҳо ботҳо табдил ёфтанд, ки ҳамчун паҳнкунандаи хабарҳои қалбакӣ низ дониста мешаванд. тибқи як таҳқиқот то соли 2020 дар Twitter 23 миллион, дар Facebook 140 миллион ва тақрибан 27 миллион бот дар Instagram ҳисоб шуда буд. ботҳо шахсони воқеӣ нестанд. онҳо аз ҷониби одамони дорои малакаҳои барномасозии компютерӣ сохта шудаанд. ҳамин тавр ботҳо, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъоланд, вазифаҳои мустақилона ва такрориро иҷро мекунанд. онҳо рафтори одамонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди муошират бо дигар корбарони шабакаҳои интернетӣ, мубодилаи иттилооту паёмҳо тақлид мекунанд. истифодаи ботҳо ва зеҳни сунъӣ барои паҳн кардани хабарҳои қалбакӣ барои низоми иттилоотӣ мушкилоти ҷиддӣ эҷод мекунад. ин метавонад ба осонӣ хонандагонро ба иштибоҳ андохта, боиси маълумоти бардурӯғ ё тағйири афкори ҷомеа гардад. Зарина Хаджимуратова, мутахассиси соҳаи технологияи иттилоотӣ, мегӯяд, ки бо рушди зеҳни сунъӣ на танҳо аксу матн метавон сохт, ҳатто видеоҳои қалбакӣ низ. ба бовари ӯ, хабарҳои фейкӣ тавассути ин технология ба афкори ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. Мы теперь можем создавать не только фотоматериалы, которые мы можем где-то изменять, теперь уже это возможно даже видеоматериалы, что является очень таким спорным и опасным вопросом, потому что если вы изменяете, если у вас есть видео какой-то ненужный элемент, и вы его убираете при помощи нейросетей. Другой вопрос, когда вы можете при помощи нейросетей создать какую-то нереальную ситуацию, несуществующую ситуацию, поместить человека, который не находился там. Это и является очень таким важным вопросом этическим, даже... То есть это может быть даже преступлением. Поэтому создание такого рода материалов, фейков, они как раз будут все-таки нести негативный характер. шумо метавонед зеҳни сунъиро барои анҷоми кори бад истифода баред. Масалан, хабарҳои қалбакӣ таҳия ва паҳн кунед. аммо шумо инчунин метавонед онро барои кори хуб истифода баред. Масалан, барои мубориза бо маълумоти бардурӯғ. агар маълумот бароятон наву муфид буд, ба дӯстонатон фиристед. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед.